салом дӯстон, ҳар рӯзу ҳар соат аз футболи калон метавон натиҷагирӣ кард. Ба ғайр аз қаҳрамонӣ барои дигар ҳадафҳо муборизаҳо сурат мегиранд ки бо гузашти вақт дар ин бора ҳам рӯшанӣ андохта мешавад. Дар премер лигаи Англия ҳам соҳиби рохати чорум маълум шуд, гӯям ҳам хато намекунем. Арсенал ахир аз ин неъмат худро маҳрум кард, вақте ки ба дастаи Ньюкасл бо ҳисоби 2-0 мағлуб гардид. Метавон гуфт ки ин даста Тоттенхемро айни замон ба Лигаи Чемпионҳо баровард. соли оянда худашро ба ин мусобиқаи сатҳи якуми аврупоӣ мекашонад. Мо имрӯз дар бораи ин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. Дӯстон, дар Аврупо моро рақобатҳои ҳалкунанда интизор аст. Дар Лигаи Аврупо сенсатсияи асосии ин мавсим Айнтрахт ва Рейнҷерс барои ғолиб шудани ҷом мубориза мебаранд. Дар Англия рақобати шадид барои боқӣ мондан дар АПЛ ва Лигаи Чемпионҳо байни дастаҳои Эвертон, Кристал Пэлас ва Челси Лестер мегузарад. Кадом дастаҳо бо сенсатсия мекунанд? Тамошои бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссылкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. корномаи Пауло Дибала дар дастаи Ювентус ба анҷом мерасад. Ин футболбоз дар рақобат бо Латсио бозии охиринашро дар варзишгоҳи хонагии Ювентус гузаронд. Дибала бо ашк дар чашмон аз майдон берун шуд ва ҳамагон пай бурданд ки ин охирин бозии футболбози аргентинӣ дар шаҳри Турин дар ҳайати бианканироҳо буд. Шартномаи ӯ баъд аз мавсими ҷорӣ бо Ювентус ба анҷом мерасад. Дибала ва Ювентус барои шартномаи навро ба имзо расондан ба мувофиқа расида натавонистанд. Он шартое ки Дибала ба Юве барои қарордоди нав пешниҳод кард, ӯ қабул карда натавонист ва Юве бошад баръакс шартҳои бозингари аргентиниро. Мушкили асосӣ дар музди меҳнати Дибала гуфта мешуд. Ӯ мехост маблағи бештарро дар Юве кор кунад, вале Туриньё ба ӯ чунин шароитро фароҳам оварда натавонистанд. Акнун Пауло бахти худро дар дастаҳои дигар хоҳад санҷид. Аз Англия таваҷҷӯҳ ба ин футболбоз хеле зиёд мебошад. Аз ҷумла ду дастаи қисмати шимолии Лондон, Арсенал ва Тоттенхем хоҳиши ҷалби бозингари моил ба хатти ҳамларо доранд. Вақтҳои охир Арсенал дар ин роҳ фаъолтар мебошад. Имконияти бепул ба даст овардани Дибала ҷониби Арсеналро водор мекунад ки боз фаъолтар шавад. намояндаҳои дастаи шаҳри Лондон аллакай бо агенти Дибала чанд гуфтушунид анҷом доданд, то дар мавриди ояндааш ҳарф зананд. Як нуқтаи хеле муҳим метавонад Арсеналро аз ин футболбоз бенасиб кунад. Ин набаромаданашон ба Лигаи Чемпионҳо бошад. онҳо аз Ньюкасл шикаст хӯрда акнун аз Тоттенхем 2 имтиёз кам доранд. дар даври охирин ба Арсенал мағлубияти Тоттенхем ва ғалабаи худ лозим аст. кори онҳо дар ин роҳ душвор шуд. маҳз ҳамин омил метавонад боис бар он шавад ки Дибала Тоттенхемро интихоб намояд. гузашта аз ин, дар дохили Италия ҳам дастаи Интер ҳама имкониятҳои ҷалб кардани бозингари аргентинро дорад. Ришарлсон дар чандин равзанаҳои трансферӣ метавонист ба дастаҳои беҳтаре аз Эвертон гузарад. қариб дар ҳар фасли трансферӣ дар бораи гузариши ӯ ба дастаҳои дигар гуфта мешуд, вале ӯ дар шаҳри Ливерпул боқӣ мемонд. айни ҳол чунон менамояд ки ӯ ба қарори ниҳоӣ рафтан аз дастаи Мерсайдӣ омадааст. Эвертон дигар барои ҷоизаҳо мубориза бурда наметавонад. онҳо дар рафти мавсим чандин мураббиро иваз карданд, вале корашон ҳеҷ омад намекунад. кори Лемпардам дар даста он қадар маълум нест. имсол ливерпулиҳо барои боқӣ мубориза мебаранд ва айни танҳо дар зинаи 16 қарор доранд. Ришарлсон дигар тоқати ҳама ин бесару сомониҳоро надошта ба агентонаш гуфтааст ки ба ӯ дастаи нав ҷустуҷӯ кунанд. ҳамлагари бразилӣ мехоҳад барои ҷоизаҳо мубориза барад ва барои ин лозим аст ки ӯ дар сафи дастаҳои асосии Аврупо бошад. қаблан дар бораи таваҷҷӯҳи клубҳои ПСЖ ва Манчестер Юнайтед ба ин бозингар гуфта мешуд. ҳамчунин Реал Мадрид ҳам ба ин футболбоз мароғ зоҳир карда буд, вале мадридиё ба ӯ ҳамчун варианти эҳтиётӣ назар меафканданд. агенти ҳамлагар айни ҳол бо чанд дастаи кишварҳои аврупоӣ дар гуфтушунидаҳои ҳамешагӣ қарор дорад. бо эҳтимоли зиёд Ришарлсон аз мавсими навбатӣ шарафи дастаи дигарро ҳимоя хоҳад кард. дар мавсими ҷорӣ ҳамлагари бразилӣ дар 29 бозии премер лигаи Англия ба задани 9 гол даст ёфтааст. вақтҳои охир кори Муҳаммад Салоҳ омад накарда истодааст. футболбози кишвари Миср агарчанде то ба ҳол беҳтарин бомбардир ва ассистенти премер лигаи Англия дар мавсими ҷорӣ бошадам, дар марҳилаи охирин чемпионат ҳама мутаваҷҷиҳ аст ки ӯ дар нишон додани амалҳои натиҷабахш муваффақ нест. дар задани голҳо сон аз Тоттенхем метавонад дар даври охирин аз Салоҳ гузарад ва ё бо ӯ баробар шавад. новобаста аз ин Салоҳ бозингари муҳимтарини Ливерпул боқӣ мемонад. аммо натиҷаҳои заифаш ҷиҳати гирифтани туби тилло метавонад зарар
расон бошад. Ҳамдастаи Салоҳ дар Ливерпул бо суръати аз ӯ баландтар ба тарафи туби тилло ҳаракат дорад. гап сари Садио Мане меравад, ки дар баробари ҳамаи ҷоизаҳо бо Ливерпул ҳамчунин бо мунтахаби Сенегал қаҳрамони ҷоми Африқо шуда дастаи худро ба ҷоми ҷаҳон баровард. дар он бозиҳои муҳим Мане маҳз бар дастаи Муҳаммад Салоҳ тими мунтахаби Миср дастболо шуд. дар рӯйхати номзадони асосӣ Садио Мане аз Салоҳ пеш гузашта ба зинаи дуввум омад. Карим Бензема чун пештара дар садри ин рӯйхат аст. финали Лигаи Чемпионон хеле муҳим хоҳад буд ва Мане ҳатто имконияти аз тахт ба фаровардани Бенземаро ҳам дорад. Салоҳ баъд аз натиҷаҳои хуби Мане ба зинаи сеюм рафт. чорум Левандовски ва панҷум Мбаппе бошад. баъдан дар рӯйхат Винисиус Жуниор, Кевин Де Бруйне, Лука Модрич, Фил Фоден ва Трент Александр-Арнолд қарор доранд. Роналдо ва Месси ҳатто дар бистгонаи аввал нестанд. он рӯзе фаро расида истодааст, ки Килиан Мбаппе дар бораи ояндааш ҳарф хоҳад зад. яъне расман маълум мешавад, ки ӯ дар куҷо мавсими навбатиро мегузаронад. худи ҳамлагари фаронсавӣ ҳам интригаро то охир нигоҳ дошта истодааст. дар мусоҳибааш танҳо ҳамин чизро ишора мекунад, ки ман қарори худро баровардам ва шумо рӯзҳои наздик онро мефаҳмед. тибқи маълумото то бозиҳои мунтахаби Фаронса дар Лигаи Миллатҳо ҳамлагари 23 сола расман эълон хоҳад кард, ки ӯ ояндаашро дар куҷо мегузаронад. оё дар қафаси тиллоии Париж меистад ва ё ба Реал меравад. сарчашмаҳои Испанӣ аз он мегӯянд, ки аллакай дар ҳафтаи гузашта Мбаппе тамоми шартҳои гузаришро ба Реал мавриди омӯзиш қарор дод ва ҷонибҳо ба мувофиқа расиданд. агар ба онҳо бовар кунем, Реал аллакай трансфери Мбапперо ба анҷом расон. ҳафтаи гузашта ҳамлагари фаронсавӣ дар Мадрид буд. баъз дар ҳамон вақт тарафҳо ҷузъиёти охирини шартномаро таҳлил карда ба мувофиқа расиданд. директори генерали Реал Мадрид Хосе Анхел Санчес дар ин фурсат ҳамаи вохӯриҳои худро ба вақти дигар гузаронд. ӯ чанд вохӯрӣ бо агентҳои футболбозони дигар дошт, вале бо сабаби омадани Мбаппе ҳамаи онҳоро ба таъхир гузошт. ин фурсатро директори генералӣ барои он гузаронд, ки охири нофаҳмиҳо ва ҷузъиёи кӯчакро бо Мбаппе ҳаллу фасл кунад. то он вақте ки худи футболбоз аз гузариш ҳарф назанад, Реал расман ин хабарро тасдиқ нахоҳад кард. дар томи рафти мавсим мадридиё тавассути нафарони боваринок, ки худ Мбапперо ба Реал тела медод. иртиботи мустақими ҷонибҳо набуд. Мбаппе аз чунин вохӯриҳо роҳи гурез меҷуст. агарчанде баъд аз 1 январ метавонист бо дилхуддаста гуфтушунӣ анҷом диҳад. Мбаппе бо Реал шартномаи 5 сола имзо мекунад. муонаи ӯ дар Реал аз он ки ПСЖ пешниҳод кард хеле кам хоҳад буд. қаблан гуфта мешуд, ки ҳамлагари 23 сола дар Реал 25 миллион евро дар 1 сол кор мекунад. дар мавсими ҷорӣ Мбаппе дар 44 бозӣ ба задани 36 гол даст ёфта 21 асист кардааст. ба ҳамин тамом, боре дорам, ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обунашдаро аз ёд набаронед. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.